Кори залил кина ҳамон одамеро, ки 24 ҳазори модара гирифтагиай. Дар дилам орзуам, бобои Эмомалӣ бинам, як хонам падарака кунам. Хона дар нома, ҷонам, иншаалло, ки ба худо қасам, хитона урус мегирем ку, на мусулмоне, на мусулмонгарӣ дорем. Ҳамаша хитон рафтем, дидем ба чашми хитон, ки ҳақиқатан дар ҳамин кор дуздие, ки то ҷое ки номерое будан, занг заден, ҳамоам ин ниёзманд, инвалид. Лек аёдат набурор, ки ту як и хоҳара не, чандин нафарро оби чашмша резондагӣ. Моҳи сафар айгу худоӣ мекам накардам, гирифта овардам, ин бемор ма додаш. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Саломатият хуб аст? Ватан якҷош мешавем, бародарҷон. Данғара ина дуюм маротиба омадаеса, ака Абдулҷон гуфтанд, хати мо видео кунем. Гуфтанем, ки акаҷоно, ҳамин ҳиҷома суннати Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам. Ман ина як бор омадам, ака миёно гурпиё ғам медод. Худоро шукр, алҳамдулиллоҳ, хеле беҳтар шидам. Ина икарат омадам, насиби иншоаллоҳ айсар мегирам. Шифоша Аллоҳ метане, ки сабаб меша беҳтарин. Ҳазор раҳмат ба аки Абдулло, ки аз суханҳои беҳтаринаш. Саломат бошем. Ҳазор раҳмат, акаҷон. Обод бошед. Хуш омадед, бародарҷон. Шумо метавонед, бародарҷоно, дар ҳиҷомаи мо на ин ки фақат ҳиҷома аст, костоправ, мануальный массаж, беғарзи массажи простатит, дига ҳамаи намуди массажҳо, алҳамдулилло, ки ҳастанд. Барои фаҳмидани шумо дар зери навор номерои мо вуҷуд дорад, иншаалло, бинависед ва ба шумо бо оддӣ карда мефаҳмонем. Ҳама каса хуш омадед, нури дида, тоҷи сар. Ассалому алайкум, дӯстон ва ҳаводорони сомонаи Раҳим Продакшн. Дӯстони азиз, умедвор ҳастам, тансиҳату хонобод ҳастед. Имрӯз мо ҳузур дорем дар шаҳраки Муъминобод. Чӣ хеле ки дар навори худтон мебинед, ба дидорбини ана модари азиз омадем, ки дили фарзанду шикоф буд. Боз навори пуррара барои шумо ишон метавем, ки чӣ қадар маблағ ҷамъ шуд, барои модар чӣ кор кардан. Ҳамаша, иншаалло, шумо имрӯз дар навор мебинед. Ҳазор раҳмат ба он нафарое, ки навори моро тамошо мекунед. Хотири пешрафти кори мо як лайки, комментара дареғ надоред. Мерем ба дидорбини модари азиз. Хиди шаҳраки Муъминободаем, ба деҳаи анам модари азиз мерем. Рафтем, дӯстони азиз. Ина ба деҳаи Дилоло, ба деҳаи модари азиз расидем. Иншаалло, ҳозир ҳамроҳи модар суҳбат мекунем ва аз ҳама сипосгузор ҳастем, ки дастгирӣ хуб кардем. Лек 50-60% дастгирии мо барбод рафт. Барои чӣ барбод рафт? Ки имрӯз ҳамроҳи модар суҳбат мекунем. Модарҷон, о модарҷон, ина ҳозир модарҷон худаш мея. Биё, модарҷон. Ассалому алайкум. Хубе, модарҷон? Тенҷе? Биен, айҷа камтар суҳбат кунем, мумкин ай? Саломатиҳо хубанд, ҳама тенҷан? Я баландтар гап, як салом алайк мекунем ҳамроҳи мухлисоне, ки қадар дар бари шумо будан, дастгирӣ кард. Хуш омадем. Саломат бошӣ, модарҷон. Зиндагиҳо чӣ хеланд? Шукронаи Аллоҳ, мешавад. Дастгирии мардум чӣ хелай? Мардум сумона гум ки ёрдам кан, сум гум шид. Чӣ хел? 24 ҳазор мона дуздӣ кардам. 24 ҳазор сомона? 24 ҳазорам дуздӣ шид. Худо насибаш накунад, Парвардигор. Ай Ай Душанбестӣ? Рӯзе ки ҳамун камераҳо шид, суми мо гум шид. Дидем, дӯстони Ай азиз. рӯзи ҳамун аввал гум шид. Хори залил кина ҳамон одамеро, ки 24 ҳазори модара гирифтагиай. Иншаалло, навори мара тамошо мекуна, на дар фарзандат насиб мекуна, на дар падару модарат, дар и дунём, дар дунёам падару модар ай чунин фарзанде, ки безорае, ки ҳаққи ятим, ҳаққи мазлум, ҳаққи нафаре, ки бояд дилша ҷарроҳӣ мекардан, ҳаққи ҳамонро гирифтӣ. Ҳар рӯзе ки оҳ ноли ки ҳамон мекуна ку, ӯ нони гирифтагӣ, ӯ лиқмае, ки дар даҳани фарзандат гузарондагӣ, хок ба даҳан мезана. Ман дуо намекунам, Худо ай фарзандат бини, ай дигар бини. Надидам. Ӯ шав то рӯза грист, ки оча, суми мара гирифтан, ман чӣ кор мекунам? Ба дараҷаи ҷиқиз дилаш, ки то рӯза дар ҳамиҷа ҳарди мо шиштем. Чӣ хел гирифтанд? Шумо бекод намешава гирифтан. Ман ҳамҷо наворда таъкид кардагим, ки апаҷон. Иҷа як та урусӣ гап зад, ман нафаҳмидам. Охи бурдам, ҳамсояра додамаш, гуфтам, урусӣ гап мезана, намефаҳмам. Гу мара ман мефаҳмам. Гирифт, кодпота ҳамара дода, ман пулчам нашид. Охи дига бира. Хайр, бечораам айкиҷо медона, охи насибаи залал. Дӯстони азиз, лек и залала ягон рус кардагӣ нестай, уруси тоҷикай. Ба худо қасам, хитона урус мегирем ку, на мусулмоне, на мусулмонгарӣ дорем. Ҳақира хӯрдан. Оли бисёроят мегӯян, карта дар ному насаби худат буда па, дар дасти худат буда па. Худтон рафта буден, ҳамроҳи шавҳартон ҳуй карда буден. Мардум занг мезад, телефон дар дасти ма буд ё дар дасти шумо? Дасти худам. Қати худат гап мезадам? Худам гап мезадам, ҷавобошона медодам. То ҳамин рӯза чӣ хелай? Баъди ӯ ягон ҳамсоя, ягон ёру рафиқ, ҳамдиҳа, ягон чизи дигар овардан, хайр кардан? Ҳамсоя овардан, ёрдам кан. Ай кӯчаи кӯчаи чикани аймуҳо як қишлоқу Чӣ овардан? Ёрдам орд овардан. Чанд қа? Ду қопча орд овардан, 10 кило руған овардан, 10 кило қанд овардан. Ай кадом 10 деҳот собун будан? Овардан ай Дилоло, я бача якай Дӯстони Сафар азиз, меган. Ина бача яка Сафар, Аллоҳ баракат та. Имрӯз нома гирифтан барои худнамоишӣ не, ба ӯ хотир ай, ки имрӯз мо хушҳол шидем, ки Ду қопчаву орд ҳечи набошад, дар ин оила як моҳ, 2 моҳ мебарад. Ҳазор раҳмат калон, миннатдорем. Як тайга Худованд ай як кади бозор ҳазор ҳазору карда. даҳ суми дига овард ай бозор. Ҳазору Гу даҳ моҳи сомон? сафар, моҳи сафар, ай гу худоӣ мекам накардам, гирифта овардам, ин бемор ма додаш. Ай ҳамин бозори Ой, Муинобод бозори худаш? худмон, о. Ина нафаре ки дар бозорам кор мекунед, Худованди замину осмон хайрота аз замин то ба осмон намояд, рушд, равнақ Омин. бута, ки дигар ҷамъш карда натонем, тари фақат ниёзмандора дастгирӣ кунӣ. Ба ҳамин хотир, иншаалло, модарҷон, мо ноумед нестем. Нафарое ки мара ҳар рӯз занг мезадан, ака, кори модар чӣ шид, мегуфтам, ки бародаро, ман дар Душанбе, мисол, Муминобод дурай рафтан омадан ё дар Фархор успед намекунам. Иншаалло, камтар дастгирӣ шава. Имрӯз ҳақиқати ҳола барои шумо ин аз забони модар шунавидем, гуфт ки Худо ҳамин хел. Акаҷон, ай пома гуфтан ҳила кадай, бона кадай пои ма худаш. Ба худоам, хеле бад сӯзан буда дарни пом, рафтам духтурум гирифташ. Барои Ба мардуми ҳолам мо чие ки хандида, на накунӣ бания мегӯянд. дора гуфтай, на алохона, ҳамаи чиза дора гуфтай, дурӯғ мега. Ба худо, ина ҳоли зор ҳамаш ҳаму чизану. Худованд худаш ҳар як нафара фаҳмодан қина. Дӯстони азиз, дарди камбағала камбағал ҳис мекунад. Иншаалло, мо ноумед нестем, иншаалло, умед дорем ва умед мекунем, ки иншаалло, ки бо дастгирӣ мекунанд. Ба ҳамин хотир ҳозир мерем ҳамроҳи модар, яъне духтари модарҷон, хоҳари азизем, ки ниёзманд ӯ будак, ҳамроҳш як суҳбат кунем, дарди дилша фаҳмем. Аз шумо фақат як дастгирӣ. Дӯстон азиз, ина дар назди хоҳармон Заринабону. Салом алейкум, хоҳарҷон. Салом. Хубен, тенҷен, саломатиякот хубанд? Соз. Баъди навор кардан чӣ хеле хирсандиё? Соз. Ҳа, сумора ҳамара додантон? Ҳова. Чанд қадара? Ам 21 000 мона дузда. Дуздидан ҳақиқата, а? Дидем, дӯстони азиз, 23 ҳазору чанд қа модар 24 000 гуфт, таги 23 ҳазору чанд? 868 сомон. 23 868 сомона. Иним қадара дуздидагӣ, бовар кунед, ҳаққи ним хоҳари азиз буд. Имрӯз ина болои ҷогадай. Ба худо қасам, дуои назди Парвардигор ку бе ҳами чӣ қабул мешава, иншаалло. Бовар кунед, дӯстони азиз, бихи бародар ошед шава, ӯ 23 ҳазорак барои инсоне ки мехӯра, ӯ ҳеҷ намешавад. Лек аёда набурор, ки ту як и хоҳара не, чандин нафарро оби чашмша резондагӣ. Иншаалло, ки Худованд дар ин дунё надода, ки дар ӯ дунё метаҳад. Ин рӯзо мегзара ҳамаш, иншаалло. Бо ина шермардо, апҳо, модарои азиз, соҳибкоро, ватани азиз ҳастае, ки иншаалло хоҳара дастгирӣ мекунанд. То ҳол, алҳамдулилло, мо даҳ ҳазору шашсаду чанд сум буд? 11 000 сум шуд. А, 11 000 сомони дигар баъди картара мо палитсои падар худаш мондем, маҳкам кардем, ҳамин қадар пул ҷамъ кардем. Иншаалло, бо умед дорем, то охири кори хоҳара мебарем, бо барои шумо ишон метем. Барои нафароне ки бо як борга дастгирӣ мекунанд, чӣ гуфтани, хоҳари азизи ман? Раҳмат. Ҳа, мо орзу доштем, ки хита як хонаи кондитсионердор, як хонаи зебо мекунем. И 23 000 хеле пул буд барои гирифтанаш, 23 ҳазору чанд қадар, а? Як бор дига дастгирит кунанд? Ҳо. Ҳа, умед дорӣ, ки ҳам тезтара кунанд, иншаалло, бо беҳтару хубтар мешава, а? Ҳо, апирасам кунан, соз ша. Соз ша. Ина бо вақти мактаб сарзагия и бо дар пеши хиникия. Дӯстони азиз, ба ҳамин хотир хубтару беҳтар мешавад, ки хоҳари азиза дастгирӣ кунем. Ин хоҳара чӣ бигем, чӣ нагем, дигар бовар ки диле ки мондара бениҳоят қинай бардоштам. Ба ҳамин хотир умеди калон дошт рӯзи якумда, имрӯзам алҳамдулилло мегем, лек қинай, бародарони азиз. Ба ҳамин хотир дар ном онҷо ном ай шумо бо як мотиватсия дигар мешавад, дастгирӣ кунем, беҳтару хубтар мешавад. Дӯстони азиз, дӯстони азиз, ина ҳамроҳи падар. Падарҷон, салому алайкум. Хуби, тенҷе, саломатӣ, хубан, зиндагиҳо чӣ хелан, алҳамдулилло? И умеди доштан, ин қадар маблағ гирифтам, ба фикрам, дар зиндагӣ дига ябура ҳоло парешон, а? Ҳоло парешон. Хай, шуморо гирифтам. Шумо рафтен, ҳамаша дидем, ки дастканал на, мисол, шояд ки мардум бига, кори, мисол, май кори як касе дигара. Ҳамаша худтон рафтен, дидем ба чашми худтон, ки ҳақиқатан дар ҳамин кор дуздие, ки то ҷое ки номерое будан, занг заден, ҳамоам ин ниёзманд, индивалид, аиш дариша дуздагӣ, аиш дариза. Чӣ хеле ки гапи худтон гуфтем, ҳамин чиз ҳақиқат дора, якаҷон, ё не? Гап за, мисол, ягон ҷои пинҳониш нест, мардум хиёл накунад, ки ман картаи худмон буда, карта картаи ман буда ка? Карта картаи худам. Дар ному насаби худат буда? Дар ному насаби худам. Ҳамаша дасткалана ба номери телефони худат гирифта яка, метавонанд мардум бирава, проверка кунад, ягон ҷои шаки шубҳаш нест? Ова, проверка кунад. Ҳатто пули диздагирам метавонад, ки ягон нафар бига, ки мисол, и падар шайтонӣ кардесай, ман бирам бинам, ҳамин чиза метавонам бирам дастканала бинам, бисанҷам? Бирам бинам. Мақсад, ҳама чиз ҳақиқат. Ҳама чиз ҳақиқат. Аллоҳ баракатон тия, падарҷон. Иншааллоҳ, ки бисёр нафарҳо, ба худо қасам, гуфтанд, ки навори шуморо мо беоби дида тамошо карда натонистем. Умед дорем, дастгирӣ мекунад. Чӣ хеле ки модарҷонам гуфт, имрӯз карта дар дастона, я картара политсои худат кардан, ки дигар тамоман дуздида наметавонанд. Ҳамаша ба номи. Ина, дӯстони азиз, як бор дига картара дар рӯи экран мемонем. Кадом номерро да пайвастан? 988 88 91 03. 988 88 91 03. О. Баъди ӯ чанд қадар маблағи дигар чанд шид? 10 0-у чанд қа? 10 500 сум. 10 500 сум. Қатъи ҳами чи, 11 000 да. Алҳамдулилло, хай, ҳами даҳним, 11 000, ҳами хел, алҳамдулилло. Чизе ки дар ҳаминҷо ҳастай, ҳами хушомеда. Ина, як бор дига ман душанбестиша гап мезанам: 97 62 00 01 12 46 01 58. Душанбестӣ дар ном насаби падарчай. Илтимос, як мотиватсияи дигар шен, як дастгирии дигар кунен. Алҳамдулилло, ҳадди ақал мо 50 фоизша ҷамъ кунем, иншаалло, ки умед дорам, ки наворои оянда да дигараш мешавад. Лек ай ҳамат барои мотиватсияи навор як лайки, комментария рамонем, ба дӯстотон роҳӣ кунем, беҳтари хубтар мешавад. Дар охир чӣ гуфтани, модари азиз? Дар охир мегӯм, ки ҳами мардум як борга ёрдамон кунанд. Худо баракатшон битахай. Сум гум шид охи, дуздӣ кад, ки кад, худо насибаш накуна. Иншаалло, ки оли Парвардигори карим. ҳамун нафар ҳамин кора карда, навора тамошо кардесай, оли бо ожда дора, ки бо картара взломать мекунем, иншаалло. Як бор ҷасти малахак, ду бор ҷасти малахак, иншаалло, ки о меган ку худованда банда роз оли ҳам таҳуид мета, як намуд мекашад, ки бовар ка, дигар ку ягон ҷо та ҷамъ карда наметавонӣ. Аллоҳ худаш ҳамаи чиз. Мо фақат умед аз Аллоҳи меҳрубон дорем, ноумед нестем, иншаалло. Модарам боварӣ дорем, дастгирӣ мекунанд. Падарҷон, худо чӣ гуфтанӣ? Чӣ гуфтанӣ? Я намедонам, чӣ гӯям. Ҳамин як дастгирӣ кунанд, а? Як дастгирӣ дигар кунанд. Иншаалло, иншаалло. Ба ҳамин хотир, дӯстони азиз, Худованд ёру мададгортон. Дастгирия фаромӯш накунед, як лайки, комментара дар надорем. Биё, биё, чӣ мегӯи, хоҳарам? Биё, иншаалло, иншаалло. Дар ному ҷоном, ба Худо, қинай, хоҳарам, да қинай. Биё, хоҳарҷон, биё, биё. Дар дилам орзуам, бобои Эмомалӣ бинам, як хонам падарака кунам. Хона дар ному ҷонам. Иншаалло, ки ҷаноби олӣ ба ҳама карда мебинад. Соҳибкоро бисёран дастгирӣ мекунанд, иншаалло. Зиғ наша, хоҳарон, зиғ наша, ҳамаш бо хости Аллоҳ мешавад. Имрӯз насиб шуд, мо иҷо омадем, ҳамаш мешавад, хоҳарам. Аллоҳ баракатон тия. Фақат умед дорем, ки мардум дастгирӣ мекунанд, мекунанд. Зиғ наша, хоҳарам, иншаалло. Ба ҳамин хотир, дӯстони азиз, Аллоҳ ёру мададгортон. Як дастгирия фаромӯш накунед, беҳтару хубтар мешавад. Хайр, то